аз китоби дар хубам қиёматро дидам муаллиф абдукарим мирзаев, тарҷумон элёр бегов. ин қиссаро ба ман яке аз шахсони баруманд шайх салмон нақл карда буд. падари фаҳд хеле барвақт вафот карда буд ва модараш бошад ба дигар мард ба шавҳар баромада рафта буд. худи фаҳди 6 сола дар чӯли араб гӯсфандони як хуҷаини золимашро нигоҳубин мекард. аз саҳар то шом бар ивази корҳои хона ва гӯсфандонро чаронданаш ба ӯ хуҷаини золимаш 2 каф малах медодааст. зеро арабҳои дар саҳро буда малах мехӯрданд. рӯзе аз рӯзҳо фаҳд аз ин малах камтар зиёд хӯрдааст. аз ин хуҷаини золимаш хабар ёфта ба ӯ хеле ҷазои сахт додааст. сарашро ба сангҳо задааст, ба таги пояш гирифта лағаткӯб кардааст. як тасаввур кунед, фаҳд ҳоло 6 сола буд. мо ҳам дар хурдӣ шояд ягон хатогие мекардем ки волидонамон як-ду шапотӣ мезаданд. ҳамон лаҳзаҳоро як бор ба хотир оред. чӣ қадар дунё бароямон торик мешуд, чӣ қадар бад медидем, гарчанде айбдор мо бошем ҳам. акнун аҳволи фаҳдро як фикр кунед. ягон шахси наздик надорад. дар саҳро касе сарашро сила намекунад. касе ба ӯ ғамхорӣ намекунад. ба хотири гурусна буданаш камакак малахро бисёртар мехӯрад ва аз пушти ин амалаш ба чӣ қадар азобу шиканҷа гирифтор мешавад. фаҳд аз ин амали хуҷаинаш бисёр ғазабӣ шудааст ва ҳангоми шаб нақшаи хафнок тартиб додааст, яъне нақшаи фирор кардан. ин барои одамони калон шояд осон бошад, аммо барои як кӯдаки 6 сола ҷасорат буд. бо фармони хуҷаинашон ҳар саҳар гӯсфандонро кам кам сар дода об медоданд. аммо ин саҳар фаҳд ҳамаи гӯсфандони ташнаро якбора сар медиҳад ва аз ин бетартибӣ истифода бурда бо тамоми қувваташ медавад, мегурезад ва ҳар замон оё маро аз пуштам таъқиб накарда истоданд гуфта ба пушташ нигоҳ мекардасту медавидааст. боз маро ягон кас қапида бу он хуҷаини золимам набарад гуфта то бегоҳ давидааст. баъдан ба таги як дарахт омадаасту хоб рафтааст. субҳи барвақт аз хоб хеста боз сафарашро идома додааст. фаҳд дар саҳро буд, ташна, гурусна, ба зур роҳ мегашт. ниҳоят дар таги як дарахт як занро диду аз ҳуш рафт. зан инро дида замон давида омад ва фаҳдро гирифта ба чодари худ бурд. азбаски шавҳари он зан ба хурмочинӣ рафта буд ва дар хона ҳам барои хӯрдан ҳеҷ чиз надоштанд, ба фаҳд танҳо об дода ташнагии ӯро шикаст. вақте фаҳд ба худ омад, зан аз ӯ пурсид: чаро дар ин аҳволӣ? ба куҷо рафта истодаӣ? фаҳд ба ҳар сӯи чодар нигариста ҷавоб дод: модарамро мекобам. ӯ ба Бурайда гуфтани шаҳр шавҳар кардааст. ба назди модарам рафта истодам. шумо роҳро намедонед? пурсид фаҳд. зан роҳи Бурайдаро ба фаҳд нишон дод. фаҳд бо як аҳволи вазнин раҳсипор шуд. рӯзи дароз роҳ гашта ниҳоят ба як шаҳрак расид. номи он шаҳрак Фаввора буд. дар наздикии он шаҳрак ба як хонае даромада об пурсид. ин хонаи як оилаи ҷавон буд, ки онҳо чанд рӯз пеш оилаи барпо карда буданд. арӯс дар назди остонаи дар кӯдакчаи 5-6 соларо бо як ҳоли озурда, либосҳои чиркин, мӯҳои парешон, сару рӯи пур аз чангу ғубор дид ва давида омада ӯро бардошт ва меҳрубонӣ кард. фаҳд аз ин амал хеле хушҳол шуд. арӯс либосҳои фаҳдро кашида ҷӯшонд ва худи фаҳдро бошад ба ҳаммом даровард. баъдан либосҳои фаҳдро шуста тоза карда пӯшонд. шавҳари он арӯс ба шикор рафта буд. дами бегоҳ аз шикор ба хонааш омад. ӯ як харгӯши фарбеҳро шикор карда буд. арӯс аз дасти шавҳараш харгӯшро гирифта тоза кард ва аз он хӯроки болаззате тайёр кард. баъд дастурхонро кушода харгӯши бирёншударо ба мобайн гузоштанд. арӯс ва шавҳараш фаҳдро хеле навозиш карданд. фаҳд хеле хушбахт буд, аммо шикамаш хеле гурусна буд.
این را عروس پای برده یک پوچک خرگوش بریان شده را به فهد داد. یک تصور کنید. فهد 6 ساله چقدر هم طعام خوردنش ممکن یک پاره گوشت خورد از دست آن عروس و آن مزه طعام تا دم مرگ دهانش را ترک نکرد. زیرا فهد خیلی در بالا گفتیم تا امروز فقط ملخ میخورد. او اولین بار گوشت بریان شده تناول کرد. با او اولین بار گوشت دادند. شیخ سلمان می گفت من برابر این قصه را شنیدن اگرچه آن عروس را نشناسم هم از نام او هر سال یک گوسفند قربانی میکنم. چون که فهد پدر من بود. همان پسره که برای یک کف ملخ روزی دراز در دست یک ظالم گوسفند میچراند پدر شیخ سلمان بود. شیخ سلمان از نام آن عروسکی که به پدرش گوشت خرگوش داده بود هر سال یک گوسفند میکشت. شیخ سلمان دوام داده گفت یک روز یک آدم پدرم را کوفته آمد. او پسر همون خوجین ظالم پدرم بود. آن آدم ناشناس گفت پدرم خیلی پیر شده است. در حالت وزنین خواب است. بیمار است. از کردنهایش نسبت شما خیلی پشیمان است. از شما بخشش پرسیدنی است. پدرم در جواب گفت با پدرت رفته گو خاطرش را جمع کند. من کیها را بخشیده بودم. این همه حادثه ها را کیها فراموش کردگی هستم. پدرم بعد از چند وقت خبر مرگ او را شنیده الله رحمتش کند گناههایش را مغفرت کند گویان در حقش دعا کرد. یادآور می شویم از کتابی در خوابم قیامت را دیدم مؤلف عبدالکریم میرزایف ترجمان الیار بیگف.